мисол агар нафарҳое ки мераванд дар Федератсияи Русия, ин гап ягон асос надорад, ин гапҳо гапҳои мардумиам бародар. Як савола ма як бор мехонам дар инҷа ва хоҳиш мекунам ки ин ҳамин савол дар ма чӣ ҷавоб битамозӣ. Ягон таи шумо дар инҷа бинависонед. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Ҳазор раҳмати калон барои дастгириётон ва барои комментарияҳое ки менависен мотиватсия метиҳед. Мо кӯшиш мекунем ки ҳама рӯза ахборотҳои нава ба маълумоти шумо бирасонем. Тамошобинони азизу гиромиқадр, комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Аввалан хотиррасонтон мекунам ки як рӯз вақти дигар мондагиай барои эфир кардани Toyota Avalon. Нафарое ки мехоҳед дастгирӣ кунед, ҳамин видеоро комментарияша бибинед, як номери WhatsApp закрепит кардагиай, бидроен дар ҳамон номери WhatsApp бинависонед салом, информатсияи пурра барои шумо меравад. Охираш омадагиай ҳаракат кунед ки пушаймон мешед. Кошка нависондай. Салом ака, оиди қонуни нав, материнский капитал мефаҳмондӣ. Меган ҳамира аз байн бурдиян. Ҳамин гап рост аст ё ин ки не? Дар мавзӯи тағйирот ва иловаҳо барои гирифтани материнский капитал тақрибан як моҳ пеш ворид шудагӣ буд дар қонунгузории Федератсияи Русия. Аз байн бурдагӣ нестанд, вале чандин тағйиротҳои ворид кардагӣ ҳастанд ки мисол агар нафарҳое ки мераванд дар Федератсияи Русия танҳо барои ба дунё овардани фарзанд ҳамуҷада зиндагӣ мекунанд як чанд моҳу баъдан фарзанд ба дунё меоранд, ба ин гуна нафарҳо дода намешавад материнский капитал ва ба нафарҳое дода мешавад ки дар Федератсияи Русия пеш аз фарзанддор шуданашон шаҳрвандии Россияро дастрас кардагиянд ва дар ҳамунҷо пассияни регистратсия доранд. Ин нафарҳода материнский капитал дода мешавад. Танҳо тағйирот ворид шудагиай ва аз байн рафтагӣ нест саи чиз. Як кас нависондаи салом додар. Иди қурбон муборак бошад. Давоми кино кай мебарояд? Бародари азизу гиромиқадр, ҳамаи шумодам иди қурбон муборак боша ва ӯ кинои мо сериал набуд, як порча буд, пешкаши шумо гардонидем ва худованд хоста бошад бозам хеле роликҳо ва филмҳои тарбиявӣ карда пешкаши шумо мегардонем. Як кас нависондаи салом ака, раҳмати калон ба ту ки моро бохабар мекунӣ. Ҳар хел гапҳои беҷоба дилшикастан нашав. Ҳазорон раҳмат ба ту, дар амони худои меҳрубон бош. Зиндаву сарбаланд бошед. Ман баҳри ҳамин нафарҳои видео мекунам ки ҳамхели моро тамошо мекунанд ва интизори барномаҳои мо ҳастанд. Як кас нависонда ассалому алайкум. Дар 27 июн амнистия мешавад? Оиди дар моҳи июн амнистия шидан ҳозираш дар ягон ҷо информатсия нестай ва ин информатсияро намедонам шумо аз куҷо гирифтем. Тамошобинони азизу гиромиқадр, дар ҳаминҷа як нафара тавсиятон метиҳам, агар ки бихоҳед ба границаи Қазоқистон бирен барои аз нав кардани ҳуҷҷатҳои худтон, рақамҳои рӯи экран дар ҳамин WhatsApp ёки прямой занг бизанед, бо нархи арзон шуморо ба границаи Қазоқистон мебарад. Боз як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сорубон. Дар мавзӯи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ мегуфтӣ, нафарҳое ки донишгоҳ хондаиста бошанд, заочнӣ, ба хизмат даъват мешаванд ё ин ки не? Ва боз як саволи дигар, вақте ки дар дигар шаҳр таҳсил мекунӣ, дар дигар давлат дар назар дорам, ба Тоҷикистон биёй ба хизмат даъват мекунанд ё ин ки не? Вақте ки шумо берун аз Тоҷикистон дар ягон ҷо таҳсил мекунед ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон ки омаданӣ шудед айни даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ боша, шумо метавонед ки аз ҳамун донишгоҳи худтон маълумотнома бигиред, маълумотномаи донишҷӯӣ ва ҳамонро ки нишон додем шуморо ба хизмат даъват намекунанд. Як каси дигар нависондаи салом акаи Сорбон. Гапҳои ҳар одама гӯш накун. Мо шуморо бовар дорем ака. Фақат ба пеш. Муваффақият дар коротон. Морам кӯшиш мекунем ки ҳеҷ вақт боварии шуморо нашиканем ва дастгиритон боз ҳам аз ида зиёдтар шавад. Зиндаву сарбаланд бошем бародари азиз. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. Мегӯянд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қонуни нав биромада якаписарорам ба хизмат мебаранд. ин гап ягон асос надорад, ин гапҳо гапҳои мардумиам бародар. Як кас нависонда ассалому алайкум ака. Мара депорт карданд. 3 рӯз муҳлат доданд ки аз Россия биро, агар на биром бихапан штраф мекунанд. Агар дар ҳолате ки мақсад ҳамун муҳлате ба шумо додагиянд ва шумо дар ҳамун муҳлат аз Россия берун набироед ва бора ки дастгиртон карданд, дар ин ҳолат муҳлате ки шуморо запрет кардагиянд, мисол 3 сола ё 5 сола, амро бо мегиранд зиёдтар мекунанд ва идов спецприём мебаранд. Боз як каси дигар нависонда ассалому алайкум бародари азиз. Созен хубен, якум комментария менависам. Ответ медоден хуб мешид. Чанд кӯдак дошта бошӣ ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. Паспорт дорад ва то чанд солара мебаранд. Пешакӣ раҳмат.
агар ки дар Федератсияи Русия дар назар дошта бошӣ, тибқи тағйироту иловаҳое ки шидак дар қонунгузории Федератсияи Русия барои ба хизмат даъват кунӣ, синну солша то 30 солара кардагиянд дар Федератсияи Русия. Як савола ма як бор мехонам дар инҷа ва хоҳиш мекунам ки барои ҳазл нависонден ё барои чӣ нависонден ҳамхеле комментариё нанависонед. Илтимосотон мекунам. Нависондаи салом акаи Сормон худо нигаҳат будора ака. 6 бор шид савол метавон ҷавоб наметен. Мегуфтен барои чӣ 1 сол мешава, ма бӯи саг мекунам. Илтимос ҷавоб медоден. Ин ҳамин савол дар ман чӣ ҷавоб бутамозӣ? Ку ягон таи шумо дар ҳамин ҷавоб нависонед. Агар ягон гапи безеб бугӯй, мақсад жёстки ответ битӣ, мумкин ҳамин одам хафа шавад. Камтарак ҳурмат кунем бародари азиз. Мисол барномаҳои мо ягон программаи ҳазли шӯхӣ нест, ки мо шӯхӣ ва ханда карда бишинем хати мардум. Як кас нависонда ира ҳаман медона. Барои билетота реклама кардан шартаи воҳима кунӣ. Хай дар назари ту воҳима ки бу това канали ман надоро ва видеоҳои манро тамошо накард. Мақсад ҳастаи нафарое ки тамошо мекунанд ва дар ҳама самте ки боша бо дастгирии худшона, кӯмаки худшона мерасонанд. Зиндаву сарбаланд бошанд. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.